мақомоти тоҷикистон то ҳол расман шумораи кушташудагон ва ё захмиён дар ҷараёни муноқишаи охир дар марз бо қирғизистон нашр накарданд, вале як манбаи Азия Плюс дар маъмурияти вилояти Суғд рӯзи 4 май хабар додааст, ки дар муноқишаҳои поёни моҳи апрел дар марз аз ҷониби Тоҷикистон 19 нафар кушта ва 88 нафар захмӣ шуданд. Ба гуфтаи ӯ 15 нафар дар Исфара ва 4 нафар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷон бохта. Аз ин 19 нафари кушташуда 10 нафара шаҳрвандони мулкӣ ва 9 тани боқимонда марзбонон ва кормандони дигар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон мебошанд. Рӯзҳои даргирӣ дар беморхонаи Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 88 захмӣ, 64 нафар дар Исфара ва 24 кас дар ноҳия бистарӣ шуданд. аксарияти онҳо аз тири силоҳи оташфишон захмӣ шуда, қисмате ҷароҳат бардоштаву осеб дида буданд. захмиҳо шояд зиёдтар ҳам бошад. ман фақат бистаришудагонро дар назар дорам. қариб нисфи ҷабридидагон аз беморхонаҳо ҷавоб дода шуданд, вале захмиён низ ҳастанд, ки ҳолаташон вазнин аст. барои мисол, ҳозир дар шӯъбаи эҳёи беморхонаи Исфара як ҷабридида дар ҳолати вазнин қарор дорад. тир аз қисмати сараш гузашта сарашро сурох кардааст. ӯро ҷарроҳӣ кардаанд, лекин вазъаш ҳанӯз рӯ ба беҳбудӣ наовардааст, хабар додааст ҳамсӯҳбати Азия Плюс. ва аммо дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон шумораи қурбониёни муноқишаи ахири марзро ошкор намекунанд, вазорати тандурустии Қирғизистон ҳар рӯз омори расмиро нав мекунад. бино ба охирин маълумоти мақомоти қирғиз, аз он тараф дар муноқишаҳои ахир дар марз бо Тоҷикистон 34 нафар ба ҳалокат расида, 149 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. вазорати корҳои дохилаи Қирғизистон 2 рӯз пеш гуфт 25 нафар аз кушташудагон рӯзи 29 апрел дар натиҷаи тирандозӣ аз миномёт дар назди сарбанди обтақсимкунии Галавной дар марзи деҳаи Хоҷаи Аъло ва Кӯктош кушта шуданд. бо вуҷуди хомӯшии мақомот ба журналистони тоҷик муяссар шуд, ки то имрӯз номи дасти кам 18 нафари кушташуда аз ҷониби Тоҷикистонро муайян кунанд. исми 2 нафари охирин зодгоҳи ноҳияи Нуробод, афсари 26-солаи қисми низомии қушунҳои марзбонӣ дар деҳаи Хоҷаи Аъло Абдуллоҳ Саидов ва сарбози 20-солаи ҳамин қисми низомӣ Аслиддин Абдузамонов, ки рӯзи 29 апрел дар Хоҷаи Аъло аз тири снайпер кушта шуд. рӯзҳои 4 ва 5 май маълум шуд. Абдуллоҳ Саидов ва Аслиддин Абдузамоновро рӯзи 1 май дар Нуробод ба хок супориданд. радиои Озодӣ аз қавли мақомоти маҳаллӣ хабар дод, ки барои иштирок дар маросими дафни онҳо яке аз муовинони вазири мудофиаи Тоҷикистон ба Нуробод омадааст.